салом алайкум, хуш омадед ба канали ман. имрӯз баъзе хабарҳои нохушро ба шумо мефаҳмонам. дӯстони муҳтарам, подписчикои муҳтарам, азёни канали ман, зиёди шумо ғарибу мусофир ҳастед, дар Русия ва дигар давлатҳо қарор доред, дур аз ватан ҳастед ва мехоҳед ҳақиқатро бифаҳмед ки дар ватан чӣ гап аст. дар ватан дирӯз имрӯз борони сели сахт боред. дар баъзе минтақаҳо талафоти ҷонӣ ҳаст ва талафоти молӣ аст, яъне осеби сахт дидан мардум. ва ман имрӯз метавонам ки аз баъзе минтақаҳо, яъне аз рӯи ҳамин ютуб ба шумо каме ҳам бошад масалан шарҳ диҳам, то ки шумо бидонед ки дар куҷо сел буд, дар куҷо масалан борони сахт борид, киҳо зарар диданд. ғайри ин гуфтаниам ки солҳои охир, рӯзҳои охир ҳамагон медонед, яъне ки ба ҳаҷ мераванд, ба ҳаҷи умра мераванд нафароне ки тани урён дар ҳаҷ дида мешаванд, нафароне ки ғарқи гуноҳ буданд ва ба ҳаҷ мераванд. ба хотири чӣ мераванд онҳо? вақте ки ба ҳаҷ рафти, аз ҳаҷ омадӣ, бояд инсон умуман дигар шавад, дигар дурӯғ нагӯяд, дигар тӯҳмат накунад, дигар фиреб накунад, дигар зино накунад, дигар ҳаққи мардумро нахӯрад ва рафтори бад накунад, гуфтори бад накунад, яъне якдигарро ҷанг наандозад, шайтонӣ накунад, хабаркашӣ накунад, илму ҷоду накунад, ба хонаи ҷодугар наравад, ба хонаи фолбин наравад. яъне ки занҳо бояд ки ақаллан румол пӯшанд, тани урён нагарданд ва ҳар рӯз худашонро реклама накунанд, дар тиктоку, инстаграму, ютуб худашонро реклама накунанд, сару рӯи худро краска карда, 1 кило краскаҳоро шакида худро нишон надиҳанд. ба кадом хотир ҳаҷ мераванд? ҳаҷ ҷои масқара нест, ҳаҷ ҷои ба монанди экскурсия нест, ҳаҷ ҷое нест ки худнишонтӣ равӣ, ҳаҷ ҷои бизнес нест. ҳаҷ рафтан фақат ба мақсади он аст ки такя ба Аллоҳ карда хонаи худо рафта худоро зора тавалло мекунӣ, гуноҳи моро бубахшад. фақат онҷо ҷои гирьяву ҷои нолаву ҷои зора кардан аст, ҷои қуръон хондан аст, ҷои намоз хондан аст, ки 2 рукъат намоз назди хонаи Аллоҳ ба 100 рукъат баробар мегӯянд, ба 100 савоб баробар мегӯянд. яъне ки мо солҳои охир мебинем чӣ қадар ҳаҷ барои баъзеҳо як худнамоишдиҳӣ шудааст ва ин боронҳои селе ки пай дар пай мезананд дар тамоми дунё аст, на ин ки дар тоҷикистон аст, дар тамоми дунё борони сел аст. бисёр шаҳрҳо, бисёр кӯчаҳо таги замин фурӯ рафтанд, бисёр ҷойҳо ба хок яксон шуда истодаанд. мардум ба куҷо нигоҳ мекунем? мо худ чӣ хел мусалмон ҳастем ва вақте ки як сел меояд, як воқеаи нохуш мешавад, дар даст телефон мегиранд, видео мекунанд, ба ҷои як Аллоҳ гуфтан, ба ҷои як Аллоҳу акбар гуфтан, ба ҷои як тавба кардан, чикор мекунанд? Гапҳои қабеҳ мезананд, механданд, дар навор мегиранд. ба худо мо чӣ хел мусалмон ҳастем? ман нафаҳмидам. ва бинед ки мана дар ютуб мо дидем, бинед дар ҳаҷ бинед ҳеҷ шинохта намешавад. ин шабакаи корвони умр мондааст. инро бисёр мардумро хеле дар аҷиб мондааст ки ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр гардид. шояд шумо аз ин наворе ки гузоштем бохабар бошед. наворе ки шумо дар рӯи экран мебинед, дар асл ҳамин навор мардумро дар аҷаб мондааст. рости ҳангоми ин наворро дидан фикр кардам ки субҳоналлоҳ, агар ин зан бошад, барои занҳо дар эҳром чунин гаштан ҷоиз нест дар Каъба, яъне дар Макка. аммо агар ин мард бошад, рости ана ҳамин суол мардумро дар аҷиб гузоштааст ки мард аст ё ин ки зан. хуб, шумо наворро дидед. боз як бори дигар мегузорам бинед ки ҳамин наворе ки шумо дар рӯи экран дидед, тоба оё ин мард ба зан монанд аст? агар зан бошад, бо эҳром гаштан дар Каъба, дар Макка барои зан ҷоиз ва дуруст нест. агар мард бошад, рости фикр мекунам, намедонам ин кадом миллат аст, кадом давлат аст, ва худро акс мегирад, видео карда дар сомонаи иҷтимоӣ, дар саҳифаи шахсии худ мегузорад ва дар ютуб тақрибан 2 миллион просмотр барои просмотр шуда. дидед чӣ қадар дар хонаи Аллоҳ рафта чӣ гуна рафторҳо, чӣ гуна нишон медиҳанд. баъд ғазаби Аллоҳ намеояд дӯстон, ба Аллоҳ ба ғазаб намеояд. ғайри ин дӯстон гуфтаниам ки
ҳозир дӯстон аз баъзе наврҳои инсонҳое ки дар ҳамон пеши сел қарор доранд, дар ҳамон ноҳияҳо ё кӯчаҳое ки дар Тоҷикистон сел омад, борони сел шуд, онҳо ба навор гирифтаанд. ман ҳозир мо мебинем, худ шоҳид мешавем ва гуфтаҳои ман тасдиқ мешаванд ки яъне ки вақте сел омад чӣ гуна рафтор мекунанд, чӣ гуна гуфтор мекунанд. ғайри ин хоҳиш мекунам дар лаби дарёҳо ҳеҷ гоҳ хона насозед. инро бояд ки ҳамагон ва масалан идораҳои ҷамоат ва ноҳияҳо, масалан раисони ноҳия мардумро фаҳмонанд ва онҳо ҷойҳои дигар диҳанд, заминҳои дигар диҳанд, онҳо дар дигар заминҳо хона дар кунанд ва онҳо кӯмак расонанд, чунки мумкин онҳо шароите надоранд ки дар дигар ҷоҳо хона созанд. дар лаби дарё хона сохтанд. хоҳем нахоҳем вақте ки сел омад, об дарё зиёд шуд, ҳатман он хонаро мешӯяд, он хонаро валангор месозад ва тамоми молу моликияти он хонаро нест мекунад. боз ҳукумати ҷумҳурӣ маҷбур мешавад ки ба он хона кӯмак кунад, пули калонтар ба он харҷ кунад, яъне ба он оила хона сохта тиҳад. барои ҳамин илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ, вақте ки як назорат баранд, як тафтиш кунанд, як ред гузаронанд дар тамоми ҳамин лаби дарёҳои Тоҷикистон, чӣ Кофарниҳон, чӣ масалан Сурхоб, чӣ Хингоб, агар варзоб бинед чӣ қадар хонаҳо дар назди масалан дарёҳо сохта шуданд, бениҳоят наздик сохта шуданд, ним метр, як метр масалан ба дарё наздиканд. онҳоро ҳатман рӯзе зарар мерасонад, осеб мерасонад сел. инро бояд ҳамагон фикр бояд кард. мана бинед ки ин дар ноҳияи Рашт, Ғарм, дарвозаи Кадара. Traktör. Allohu akbar, Allohu akbar. زدی؟ شوكي شوكي ايه بقى بكوبك زاكي بونايا بوفرو ماي الله اکبر. دوستانی محترم، انا این در وحدت و ناحیه رودکی است. 27 آگوست 2023. ҳалокати 13 нафар бар асари офати табиӣ дар ваҳдату рӯдакӣ бино ба иттилои дафтари матбуотии сарвари давлат. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аҳли хонавода ва бозмондагони шахсони дар натиҷаи офати табиӣ ҳалокшуда изҳори ҳамдардӣ намудааст. бояд гуфт ки дирӯз бар асари боридани борони зиёд дар шаҳри Ваҳдат ва ноҳияи рӯдакӣ офати табиӣ рух дода, дар натиҷаи он 13 нафар одамон аз ҷумла 11 нафар дар шаҳри Ваҳдат ва 2 нафар дар ноҳияи рӯдакӣ ба ҳалокат расиданд. раҳбари давлат Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар. ана ин сел дар ноҳияи Тоҷикобод 27 август 2023 сол. Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар. дар ин ҳолатҳо товба кардан дар кор, намоз хондан дар кор, Аллоҳро зора кардан дар кор. намин борони селе ки нав 22 август 2023 дар Макка бинед, дар хонаи Худованд. аммо баъзеҳо ҳоҷиҳо дар ҳамон Макка, тоҷикони мо, ба онҳо савол доданд ки дар ҳамин ҳолат будед ё шунидед? рӯйрост баъзеаш фиреб мекунад ки чунин ҳолат нашудааст. ин блогерҳо фиреб мекунанд.
ман ҳозир инро мондам. ҳозир боз канали 24 аст ку мир. онҳо бо факту далел ҳар як воқеаи шудагии рӯи дунёро мемонанд. ҳозир аз он бо ҳаминро мебинем. яъне инро мондааст нафаре ки ҳамон ҷо ҳозир дорад. аз баъзе блогерҳои тоҷики мо пурсидан дар ҳаҷан, дар ҳаҷи умра. онҳо инкор карданд. ба ҳаҷ рафтааст, рӯи рост дурӯғ мегӯяд. ман ҳайронам, вай ба ҳаҷ рафтааст, дар ҳамон ҷо чӣ хел инро надидааст. мегӯяд ин воқеа сар назадааст, мо надидем, ино ҳамаш воимаанд, наврҳои пешро мемонанд, гуфта рӯи рост гапи дурӯғ зада истоданд. субҳаналлоҳ. 22 август 2023 анамин борони сел, шамоли сахт тунбод шуд. чӣ қадар блогерҳои хориҷиён низ инро ба навор гирифта мондаанд. ҳамагон инро дар ютуб дидед. дӯстони муҳтарам, ман чаро ин видеоро кардам, инро бояд бидонед ки дар ютуб ҳамагон дидед ин видеоро. ман медонам. аммо як чизро аламоварам ин аст ки баъзе ҳоҷиҳо, баъзе нафароне ки ҳаҷ рафтанд, баъзе тоҷикони мо, блогерҳои мо дар ҳамон ҳаҷи умра ҳастанд. вақте 22 август 2023 борони сели сахт дар Макка шуд, дар хонаи худованд шуд. чандин инсонҳо дасту пошон шикастанд. аммо ба онҳо савол доданд, подписчикои онҳо ки миллионҳо мумкин подписчик доранд, савол доданд ки оё ин рост аст, дар Макка чунин ҳолат рӯй додааст. онҳо инкор карданд. рӯи рост гуфтанд ки ин як воҳима аст. ина блогерҳо мемонанд ки овоз гиранд, просмотр гиранд, подписчик ҷамъ кунанд. рӯи рост одаме ки ба ҳаҷ рафтааст фиреб мекунад. аллоҳу акбар, субҳаналлоҳ. шумо бинед ки ҳамин канали 24 мир, 24 ман ҳамин 24 доимо тамоми воқеаҳои рӯи дунёро дида корреспондентони инҳо дар тамоми дунё ҳастанд, ба навор мегиранд, рӯи рост масалан нишон метиҳанд, яъне ки бо факту далел нишон метиҳанд. онҳо ҳаминро бояд манам ба шумо ман нишон метиҳам ки чӣ гуфт ҳамин. Сильнейший шторм обрушился на запад Саудовской Аравии. Основной удар приняла Мекка. Ураганный ветер буквально сбивал людей с ног. Подняться и добраться до укрытия тем, кто упал, помогали прохожие. Ветер сносил рекламные щиты, металлические конструкции и мусорные баки. Улицы священного для мусульман города превратились в реки. Машины тонули в потоке. ҳамин ҳақиқат аст, дурӯғ нест. аллоҳу акбар, товба кардан дар кор.